ماه فеврал дар тоҷикистон 30-мин солгарди таъсисёбии артиши миллии ҷумҳурии тоҷикистон таҷлил карда мешавад. воқеан ҳам дар давоми 13 солаи гузашта артиши миллӣ тавонист худро ҳамчун сипари боэътимоди миллату давлат муаррифӣ кунад. ин аст ки сол то сол ин нерӯи бузург ва нуфузаш миёни мардум болотар меравад. бахшида ба 30-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарият ва масъулини ташкилоту муассисаҳои шаҳри Бохтар, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон, филиали иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон дар вилоят ба аёдати афсарону сарбозони қисмҳои низомӣ рафта, бо шароити хизмат ва истироҳати онҳо шинос шуданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. набиҷони Саидаброр давоми 4 моҳ мешавад ки дар баробари дигар ҷавонони бонангу шуҷои ватан дар комендатураи ҳарбии гарнизони Хатлон қисми низомии 07256 адои хизмат дорад. ба гуфтаи ӯ ба бар кардани либоси низомӣ орзуи овони наврасияш буд ва имрӯз бо сари баланду ифтихор аз меҳани хеш ба муродаш расидааст. шукр мекунам ки ман ба ин орзу расидам ва мехостам ки ва сипас ба сафи қувваҳо бипайвандам ва ин хел ҳам шуд. вале вақте ки сафи қувваҳо шомил шудам, гуфтам кош агар мешуд ман аввал хизмати модар ватан мекардам ва баъд донишгоҳ мехондам. инҷо он чизҳоеро меомӯзӣ ки дар дигар ҷо омӯхтанаш ғайримумкин аст. ман аз як чиз шодам ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳ махсусан дар ҳамин қисми низомӣ ман аз тамоми минтақаи Тоҷикистон дӯст пайдо. агар ба Бадахшон сафар кунам, дилам ки ман як ҳамхизмат дорам, унҷо маро истиқбол мегирад. ба Суғд сафар кунам, инчам ҳамтур. хизмат дар сафи қувваҳо дар баробар оне ки мактаби мардонагист, инчунин он ҷое ҳаст ки ҷавонони кулли Тоҷикистонро ба ҳам мепайвандад ва дӯстию рафоқату ҳамади онҳоро ба ҳам ташкил мекунад. ин танҳо дар хизмати аскарӣ мешавад. чеҳраҳои болида ва табассуму хандаҳои аз сидқи дили набиҷону дигар ҳамхизматонаш гувоҳӣ аз фароҳам гаштани шароити созгор дар қисми низомӣ медиҳад. зеро ба гуфтаи онҳо аз ҳама муҳим барои як сарбоз ин шароити мусоиди хидмативу фароғатӣ аст ки албатта дар ин қисми низомӣ фароҳам аст. дар тӯли ин 4 моҳ ончо дар кардам ки ман метавонам дар муддати 1 сол ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ҳастам дониши худро сайқал бидиҳам. метавонам ки масалан он таҷрибае ки доштам дар фаъолияти донишҷӯӣ онро боз дубора такмил бидиҳам, чун инҷо шароитҳое барои мо муҳайё ҳаст ки мо метавонем ки дар вақтҳои холигии худ ба мутолиаи китобҳои бадеӣ, рӯзномаҳо, маҷаллаҳо бипардозем. ҳамин аст ки вақте ки ман дар қисми низомӣ ворид шудам, мо ташкил кардем маҳфили ҳуқуқшиносӣ ки мо дар вақтҳои холигӣ ҷамъ мешавем ва масоили ҳуқуқиро байни ҳам матраҳ мекунем ва аз якдигар дониши ҳуқуқӣ меомӯзем, чун аксарияти сарбозони қисми низоми мо хатмкардаи донишгоҳҳои олӣ ҳастанд. ба ҷавононе ки донишгоҳҳои олиро хатм мекунанд, оне ки мактабҳои миёнаро хатм карданд, оне ки он нафароне ки ба сафи артиши миллӣ пайваст нашуданд, гуфтанӣ ҳастам ба хизмат биёянд. чун имрӯз як мафҳуме ҳаст дар мардуми мо роиҷ ки мегӯянд хизмат бисёрам мушкил аст, вале не, имрӯз бо дастгириҳову сиёсати хиратмандонаи асосидори салоҳатати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти кишвар муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон, тамоми шарту шароит барои сарбозон муҳайё шудааст. нахуст иҷрокунандаи раиси шаҳри Бохтар аз шароити хизмат ва фаъолияти афсарону сарбозони ин қисми низомӣ шиносоӣ пайдо намуда, ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани шароити хизмат ба масъулини соҳа дастуру тавсияҳо доданд. ҳамзамон дар ин рӯз аз ҷониби шуъбаи сабти аснуди ҳолати шаҳрвандӣ ва шуъбаи маорифи шаҳри Бохтар ба афсарону сарбозон дастархони идона ороста шуд. боиси хушнудӣ аст ки зери таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раисони шаҳру ноҳияҳо имрӯз аз қисмҳои ҳарбӣ дидор бинӣ намуда аз шароити хизматии маишии мо хизматчиёни ҳарбӣ бохабар мебошанд. имрӯз шарти шароҳӣ дар қисмҳои ҳарбӣ дар сатҳи олӣ қарор дорад. мо аз шароити маишӣ, хурду хӯрок, ҷойи хоб, асбобҳои таълимӣ ягон танқисӣ намекашем. мо афсарон барои таълиму тарбияи сарбозон, омода намудани мутахассисони хурд барои ҳифзи ҳимояи ватан камари ҳиммат баста онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия дода ба онҳо дониши ҳарбӣ мукаммал медиҳем.
дар рафти вохӯрӣ масъулин изҳор доштанд ки бо муҳайё гардидани чунин шароитҳои хуби хизматӣ аз ҳар як афсар ва сарбози содиқи ватан тақозо менамояд ки хизматро баҳри ободӣ ва тинҷиву амонии кишвар сидқан ба ҷо оварда он вазифаҳое ки дар назди онҳо гузошта шудааст бо сари баланд бо шарафона ва саршор аз ҳисси баланди ватандӯстӣ иҷро намоянд. зеро ҳифзи ватан, таъмини суботу оромӣ, ҳимояи марзубум вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Сипас аз тарафи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон ба сарбозону афсарони фаъоли қисми низомӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. Дар идомаи вохӯрӣ барои болидароҳии сарбозон аҳли фарҳанги шаҳри Бохтар барномаи фарҳангӣ иборат аз сурудҳои тараннумгари сулҳу осоиштагии Тоҷикистони соҳибистиқлол ва ваҳдати миллӣ пешкаш гардонида шуданд.